Пусть ее мозг работает. пожалуйста, Задавай еще. тупые вопросы. Дайте попить. Пить ей. Март 2023-го. Алкомаркет на Благоварской в Уфе. 19-летней продавщице Елене Гелязовой оказывают первую помощь ее коллеги. После за жизнь девушки 5 дней боролись врачи в реанимации. Однако Элина так и не пришла в сознание. Ранение было бисёр бародаро хоҳаро медонам ки красни белево кор мекунанд. бародари азиз, ино барои як шиша шуда, барои як арақ шуда метавонанд ҷони шуморо гиранд. моне ду зад вай калони красни беле камбағал намешавад якта арақ якта пива кати. як мисол як ҳамватани худаш шояд барои як арақ шуда, барои як пива шуда, мисол случайно буд набуд куштагиам барои вай бисёр бародари мо охранникӣ кор мекунанд. ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки тансиҳату хонобод бошед. канали фикри шумо дар фикри шумо ҳастем, шумо низ дар фикри мо бошед. агар ҳар яке мо дар фикри якдигар бошем, дар фикри ободии як ҳамватан, ободии ватани азизамон тоҷикистон бошем, обод мешавем. барои хоҳаро, барои модаро кор дар шаҳри Москва 35-40 ойлик 40,000 ойлик патентатон мекунад, патента платит мекунад, 40,000 тоза метиҳад. ҷои хобатон хонаи ҳамон худаш ба домрабод нест дар кор. ҳамон хона ба ёрдам мекунед, уборка мекунед, хӯрок мепазед, ҳамин хеле кор. бародари азиз, ҳамин наворро подлиса кунед, шояд як хоҳар ба ҷои кор таъмин мешавад. иншоалло савобаш ба мо шумо мерасад. бародари азиз, ва як наворро тамошо кардам, аввалаша мемонам шумо бинед. бисёр бародаро хоҳаро медонам ки красни белево кор мекунанд. бародари азиз, ино барои як шиша шуда, барои як арақ шуда метавонанд ҷони шуморо гиранд. моне ду зад вай калони красни беле камбағал намешавад якта арақ якта пива кати. як мисол як ҳамватани худаш шояд барои як арақ шуда, барои як пива шуда, мисол случайно буд набуд куштагиам барои вай бисёр бародари мо охранникӣ кор мекунанд. переки ростокор ба тамоми магазинҳои мисол ҳамин Россия ба худотона эҳтиёт кунед бародари азиз. ва хоҳароям ҳастанд ки мисол дар ҳамонҷо кор мекунанд, барои як шиша шуда ино метавонанд шумо кушанд. вақте ҳамон чиз мехоҳад ки хӯрад, дар тамоми кор розӣ ки ҳамон чизашо ёводу хӯрад. мисол арақхӯр вай, алкаш вай турмиам ба наметарсад. барои вай барои як шиша арақ шуда, барои там 200-300 рублтон ойликатона кам мекунанд. медонам барои ин шуда ҷони худатонро дар хатар нагузоред. илоҷаш шавад дига ҷоҳо ба кор кунед. мисол хел ҷоҳои мисол бисёр бародарои мо ҷанҷол шуда, хел шиша кати мезанад ё дар даста кисаш корт кати. ман ҳамин хоҳара мисол корт кати зада куштагӣ. худатонро эҳтиёт кунед бародари азиз. боқӣ дар амони алло бошед. ассалому алайкум.